با فریب ду омӯзгор аз ноҳияи рошқалъаи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба расонаҳо муроҷиат карда изҳор доштанд, ки мақомоти корҳои дохилӣ онҳоро маҷбур карданд тариқи телевизиони маҳаллӣ баромад кунанд ва бо боз кардани парвандаи ҷиноӣ таҳдид карданд. Омӯзгорони мактаби рақами 6-и деҳаи Шикуш Наргиз Ҷонмирзоева ва Азиза Қарачабекова гуфтанд, ки онҳоро ба раёсати корҳои дохилии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон даъват карда маҷбур карданд, ки дар телевизиони маҳаллӣ дар бораи эътирозҳои дар хорух шуда гузашта суханронӣ кунанд ва ҳамчунин чанд нафарро ҷинояткор бихонанд. моро ба он ҷо даъват карданд, ки ба яке аз муаллимонамон тавсифнома диҳем, аммо вақте ки ба он ҷо расидем, кормандони шӯъбаи корҳои оид ба ноболиғон Майсара Азизбекова ва Шоймардонов ба мо фишор оварда маҷбур карданд, ки матни тақдим кардаи онҳоро дар назди камераҳо бихонем. дар ин матн эътирозгарон ва чанд нафари дигар ҷинояткор номида шуданд, аммо мо аз гуфтани ин суханон худдорӣ кардем. сипас ба мо гуфтанд, ки аз болои мо парвандаи маъмурӣ кушода мешавад ва баъд доғи судӣ мемонад. метавонанд маошамонро кам кунанд. фишорорӣ хеле сахт буд. мо маҷбур шудем, ки розӣ шавем, то ин ки зудтар аз он ҷо биравем, мегӯянд Ҷонмирзоева ва Қарачабекова дар мактуби худ. ба гуфтаи онҳо, бо вуҷуди он ки танҳо бахшеро, ки масъулияти волидайн дар тарбияи фарзанд тааллуқ дошт, хонданд, хешовандон ва ҳамдиҳагон онҳоро барои ин амалашон маҳкум карданд. муроҷиатҳои бетакрор ба телевизион ва ниҳодҳои мухталиф бо талаби боздоштани намоиши онҳо натиҷае надоданд ва онҳо маҷбур шуданд, ки ба расонаҳо муроҷиат кунанд. мо ба мардум мехостем бирасонем, ки ин ташаббуси шахсии мо набуд, мегӯянд занҳо. илтимос шумо ами майдон да биромада. ёдрас мекунем, ки моҳи ноябри соли гузашта сокини маҳаллӣ Гулбиддин Зиёбеков аз сӯи нерӯҳои амниятӣ кушта шуда буд, ки боиси эътирозҳои шиддатноки сокинони Бадахшон бо талаби таҳқиқи воқеъбинона ва муҷозоти гунаҳкорон гардид. дар посух режими тоҷик бо истифода аз васоити ахбори умум як маъракаеро оғоз кард, то эътирозгаронро бадном кунад. 6 фаъоли гурӯҳи 44, ки аз сокинони маҳаллӣ иборат аст ва барои таҳқиқи ҳодисаҳои моҳи ноябр таъсис ёфтанд, то қонеъ шудани талаби онҳо аз ҳамкорӣ бо мақомот худдорӣ карданд. ба гуфтаи онҳо, аз ин ҳамкориҳо қаноатманд нестанд. вақте ки ҳеҷ кас вазъи ҳалоку осеб дидани мардуми осоиштаро таҳқиқ намекунад, балки ба ҷои он мақомот ошкора аз мардум қасос гирифта бо ҳар сабаб мардумро ба ҷавобгарӣ мекашад. дар маҷмӯъ мурофиа карда нашудааст, танҳо фишор ва айбдоркунии мардум вуҷуд дорад. барои дарахти буридашуда шумо метавонед зиндонӣ гардед, аммо далели марги одамон касе инро фаҳмида намехоҳад. мо дигар ин тавр кор намекунем. ё ҳама гунаҳкорон муҷозот мешаванд, ё умуман ҳамкорӣ нахоҳем кард, гуфт Ҳуҷаамри Пирмамадов, сухангӯи гурӯҳи 44. бо талаботи мардони ҷамъомада дар майдони Исмоил